фарорасии иди саиди фитр теъдоде аз кӯдакон ва наврасони душанберо барои дарёфти ҷойи кор ба оромгоҳҳои канори пойтахт кашондааст. онҳо досту каланду хаскашак бар даст омодаи пок кардани оромгоҳҳо бар ивази чанд пул ҳастанд. мутафиш қаристо месоем ва ӯ мардакон биям фаро мекунам мерем гуру хешу падарошон афтоза мекунем пул мегирему. аслиддини 11-соларо падараш дар муҳоҷирати корӣ ва модараш фарош аст. ӯ барои кӯмак ба хонавода ки 4 нафаранд дар замони таътили тобистона бо ҳамсолонаш ба оромгоҳҳои наздиктарин меоянд. хадамоти аслиддин ва ҳамтоҳояш пок кардани оромгоҳҳо аз хасу хошок аст. мо ҳамин пули кор кардаамонро бурда ба хона ба модарам омадем ва модарамон рафта рӯған савди картошка мегирад. хидматрасонии наврасон барои пок кардани оромгоҳҳо нархи муайян надорад. касе чанд пул диҳад. дар як рӯз 70-80 сум мо пул кор мекунем ва бо ҳамроҳи дӯстон онҳоро тақсим мекунем. пок кардани атрофи оромгоҳҳо қабл аз идҳои исломӣ аз суннатҳои мардуми тоҷик аст. аммо бо сабаби серкорӣ аксари мардум имкони расидагӣ ба оромгоҳҳои наздикони пайвандонашонро надоранд. бо истифода аз ин фурсат кӯдакону наврасон хадамоти навро ба роҳ монда ва дар тӯли як ҳафтаи наздик ба идҳои исломӣ барои худ ҷойи кори муваққат эҷод мекунанд.